бародарони азиз, ҳама каса хуш омадед. Мухлисони муҳтарам, як бародар пайдо шудааст дар сайтҳои интернетӣ, дар ютуб ва ғайраҳо. Адресош дар шаҳри Москва, номерои телефонаш аст. Як бародар хоҳиш кард, илтимос кард ки мо ҳамин бародарро занг занем ва аниқ кунем. менависа ки Домодедов душанбе рӯзи 17 июн ҷо нест, рӯзи 18 июн ҷо нест, рӯзи 19 июн ҷо нест. шояд ки бародармон ҳамин билетҳое ки рӯзи 21 июн, рӯзи 22 июн, рӯзи 23 июн, рӯзи 24 июн, шояд ки ҳамин бародар дошта боша ҳамин билетҳоро. Не ки мо хостем ки аниқш кунем, аммо ба телефонаш ҷавоб надод. аз ҳисобе ки нисми шаб шудааст, шояд ки аз ҳамин ҳисоб ҷавоб надод. мо кӯшиш мекунем ки пагоҳ бо ин бародар ҳамсӯҳбат шавем ва дар бораи ҳамин нархи билетҳо обязательно мо бояд информатсия, яъне маълумоти пурра бигирем барои бародарон, барои мухлисони канали худамон. ҳозир боша ман номероша мемонам. касе ки мақсад хоҳишманд аст, пешакӣ аввал занг занен, қатиш гап занен, аниқ кунен, баъд ҳамин билета харидорӣ намоед. бинен шаки бифаҳмед ки кия аз пеши худтон ягон тон билет нахарем, барое ки ҳозир ман смсошо дар поён написане мемонам. дар ҷо нависондагӣ аст ки паспорта парту ман билетат менависам, агар самолёт напаред ман 100% мегардонам билета. пагоҳ шумо метавонед ҳамсӯҳбат шавем ва мо занг мезанем ва аниқ мекунем ки ҳамин бародар дар ҳақиқат билетфурӯш аст ва қатъи кадом компанияҳо шартнома дорад ва метавонад ки ҳамин билетҳое ки навистааст рӯзи 21, 22, 23, 24 ба бародароне ки билет хариданӣ ҳастанд, ба онҳо метавонанд фурӯхта ё не. аммо ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки пеш аз оне ки мо аниқ накунем ва надонед, худатон занг назанед, надонед, нашносенаш, илтимос ва хоҳиш мекунем ки ягонтаи шумо билет нахаред. ҳамин бародар мақсад бародари боваринок боша, бародари худмон боша, бародари тени боша, бигирем билет, проблема неста. аммо хай худтон медонед, мо ира аниқ кардаам наметонем ба фикрам, барое ки мо оли ҳамсӯҳбат нашидем. ҳамсӯҳбат шавем. Шояд барои чӣ мо ира аниқ карда наметонем ки ҳозир чӣ хеле ки шумо медонед, дар ҳама сайтҳои интернетӣ билет баромадагиаст. дар компютеро дар мисол сайтҳо ҳастанд, дар предложениё. аз ҳамин ҳисоб шояд ки мо натавонем, лекин шумо ба ин номерҳо занг занед, қатъан бародар ҳамсӯҳбат шавед. шояд ки ин бародар рост гӯяд, аммо мо гарантия дода наметавонем ки ин бародар дар ҳақиқат билетфурӯш аст ё не. худатон марҳамат, занг занед ва аниқ